салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншалло ба хайр бошад. духтаракон бозам дар бозори Корон қарор дорем. Анечада глянс ва ипекой 350 сомон ба духтаро 250 сомон кадагиям. Касе дар кораи марҳамат рақамҳои савдогар дар рӯи экран маълумоти бештарро низ аз худашон мегирен духтаро. Даҷа бани комбахта ки да ҳама ҷо 1500 сомон ай. Чанд гуфтам? 650 сомони духтаро. Дар иҷа духтаро чуноне ки гуфтестам вибр калона ҳамаша нархоша гуфта наметонам. баъзеша мемонам нархошон духтаро бо маълумоти бештара ай савдогар мегирем. Баъд духтаракони арганзоро бинед чӣ хел дизайни фасон задагиай 650 сомон бо ячи арзон мекунан. Доставка духтаро доран, доставка шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ доран. мақсад савдогарам мемонам, фақат ба савдогарам мезанем. хоҳиш мекунам духтаро дар ватсапи ман скриншот када равона кунем маълумоти бештар бо ватсап. дар иҷа ба духтара комбахтоҳай ҳастай, бо ни арганзоҳай, ни лавдомано ҳастай, бо бисеро, ба вибри калон. суроға бозори Корон дуюм дарвозая. магазин чанд? 13. магазини 13 духтаро дуюм дарвоза. Ни глянс ипекошна билен чӣ фасон да ҳама ҷо 400 сомон ай духтаро. дар иҷа арзонтарай. нархшона бо ай савдогар мепурсем. баъд ни комбахт омадагия духтаро. нигоҳ кунем комбахтои новинкаан духтаракон. ини борош омада нигоҳ кунем. бархатои королевски тоза ай духтаро. чанд та расветка дора. ини комбахтоям ҳастай нигоҳ кунем. фасонишона ана яшона билен чӣ хел хушракай. бори новинкаан духтаро. духтаро нигоҳ кунем. барои аросакон бархатои королевски тоза украшени кадаги дизайнери нав духтаро. се чор расветка ҳастай. духтарако киртаи арабгул расветкоша дорам. ман ки дер навор мекунам расветкошон тамом мешавад. бо хайр рақамҳои савдогара мемонем. расветкоша сураташа мепартояд. таба бархатои королевски дорам. ба дар ҷои хеле итальянкора доран. ина бархатои королевски даранга доран духтаро оригиналошай. ҳамҷа як чиза навор накардам. мехом нишон тиём. ина духтаро иёра бинед чӣ фасонакан. комбахтай туруи аросӣ доран духтаро. чизе дар кора марҳамат скриншот кард дар ватсапи савдогар партоен духтаро.